ای الان دوستدار این حافظه رو همه نگاه که آخروشه آنم میتایه مر شبم خوبه لبای کسا شبش خوبه روزش نه نه یکم کس روز دوست نمیداره همه نویگریات شبه Мой Настенька, мой доченька, моя матушка. Надо. После этого хочу одну цитату вам рассказать. Пока Иван воюет, на место его индус Раджа кайфует. بار ولا موسیقی الان خیر رو داشت میسوزه نه میسوزه الان خراب تو ما میبخشید ما رفتن نمیبرم جای خود نمیشه هیچی بخوشم نمکوکا Это мой папа. Это моя мама. Они позвонили. И Dans mes études sup, j'ai pris beaucoup de poids, j'ai pris du ventre et donc j'ai souvent le ventre. تو همیشه در دل من بودی 13 سال و 3 ماه و تمامی عمری جوانی شوری عشقت در وجودی من نمیرد هیچ هیچ سازی عشقت در سرودی من نمیرد هیچ هیچ این صدا را از گلویم کس نگیرد هیچ هیچ در سرودم تا ابد تکرار хушхабар ба тамоми мардон акнун мушкилоти шумо бартараф хоҳад шуд. аксарияти шумо аз мо талаб кардем ки ягон дорӯи гиёҳие ки барои бақувват кардани мардонагӣ барои мо тавсия теҳед. ман ба шумо ана ҳамин дорӯро аз ширкати гиёҳдармон ки бо номи паҳлавон аст тавсия метиҳам ки бисёр сифати аъло ва нархи дастрас, фоидаҳояш хеле зиёд аст. яъне барои табобати простата, давомнокии ҳамхобагӣ, боқувват кардани мардонагӣ, ҳатто иммунитета баланд кардан. таҳвил яъне дастафка ба тамоми шаҳрҳои русия ва ҷумҳурии тоҷикистон ба шаҳри душанбе ройгон. агар барои шумо лозим бошад худи ҳозир метавонед дар комментария номи моро яъне умед нависед, рақамҳоро барои шумо равон мекунам. Занак, аз ужунда ягон чӣ бихӯрем? Гарм гишнаем. Тенҷа занак, чӣ мариха безер нигоҳдорӣ? ягон чӣ хона оварда ки бо матра хушрӯ нигоҳ кунам? Ҳайван нагуфти занак. Ҳозир мерам ягон чӣ мегирем меро мешинем мехӯрем. ягон чӣ биёрам? ҳамсояра надиде? ҳар рӯз занша кафею ресторан мебара. Ту чӣ? Эҳа, дари тамяй. Хе тайёр шо ҳозир мераем. Тайёр шам? ба чӣ тайёр шам? Ба ҳамин либосом? Занак, аввал мерем туда якта либос мегирем, баъд мерем ресторан. Цепочка усубеста, ман даже як чала надорам. Хай бас будаги занак. ҳамун чалаву гӯшбор сепичката ҳама мегирем. Биё бирем? Бирем? ҳамсоя дар занаш 17 Pro Max подарка кадай. Ман даже номи телефон ман намедонам чия. Тамом занак, ман ҳамун айфонам туда мегирем. Биё бирем гишна мондам. Бирем? Ба BMW бирем ёки ба Mercedes? Занак, ман ай баҳри ҳамин ресторан гузаштам. ҳозир мерам ай поён продукта меорам, дар ҳамин хона тайёр мекунӣ, ин ҳамин хонада мешинем мехӯрем. ҳамин хонаро дар назар дорӣ? ҳамин хонае ки 6 мошид квартиранте? Вай, ба як саволи додагим қоматам шикаст. Ту бошӣ дар ҳамин ҳолат чӣ кор мекунӣ? Илтимос дар ҳамин комментария навис, комментарияи ҳамата мехонам. Барои чӣ ки ман дига уже гап надорам. Миёнам шикаст. قدمای خیلی چهار تا پتیشی دوری که تگی میکنی که همه میشناسن نگاه بازار صدوات ندر اومده برو هم میشناسن نگاه که بازار ندر اومده نگاه اینا بچه توجیک سلام علیکم چطوری هستی؟ علیکم سلام چطوری؟ آت کار دا کای میاری؟ Какая такси хаешка тез бурем? Майли мерем яки ёзи пробка чикона мекна. Не, каҷони чикона мекна. Главное тез айка. Let's get it. Таксометр запущен. Бача, чё кади тормоза ҷиқиди? Ты пробка? Хай майли. Мунтазир мешем.
бе акам стоп ки чита ман мефромайҷам дар кор неста раҳма бе ишо чикнеца идачки скоростай ина нархаш Муй сара гизалай бад кадай не ки ты надори маза шайги ҷу мефаҳмӣ хеле бигирим шайх тафрат ай мара ака барқасти нами ай мара биги прическаи человек паука волои сари худат надору охи о ман фаҳмидам надора ине бароша биги хонаи тортанак болоша касе пурсид мегӯ шиками человек паукай ассалому алайкум ака назим хубе беақл и соҳиби ҳаме квартира соҳиби ҳаме хона ака назим ассалому алайкум хамсуми квартира чӣ шид охи на дим моҳ рафтестай то моҳа як корни ака бовар ки пул надори капсанта я минут лаба яка ман шуморо мефаҳмам шуморо мара бифаҳмед ӯ моҳ омадам надодед ина и моҳ ҳам надодестед моҳи дига миём ҳамаша якҷоя мегирем мерам мешавад ака мо кор мекунем моҳи дига ҳамаша расчод мекунем саломат бошед ака дамоми ҷонум ака бери кор хоб ака ду мошам расчод 5 моҳ шид пули 5 моҳра якҷо бодорем битенам яка мо ҳамита ҳаракат кардем меҳнат кардем ака бонузе пул будем пул нест эй гӯш кунем ман безори шумову безори ҳамин хона шидам ман ҳуҷҷатҳои ҳамин хонаро ман фукр бин шумо дабахшидам и ҳуҷҷатҳои хона ака ҳо хонаи мо ака э дануми ҷонум ту чӣ мекунӣ пулиш хонаи мо ина дидӣ соҳиби хонаам шидем я мошини дига мегирем тамом равда ҳаматон мепурсе ки зелифиятоши кира медонаё ки не ин авоз ман мегӯмш то сира ҳисоб мекунам си рафтем 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 13 14 15 16 17 18 20 21 22 24 21 22 23 24 25 26 27 29 24 ҳоди ҳафтора душанбе мера мега биё рафтем душанбе сешанбе чоршанбе панҷшанбе ҷума шаристон шанбе якшанбе душанбе сешанбе чоршанбе виноград ангур свободно ман душанбеюм неки ягума хуртов нахӯрдам ман душанбеюм ман патриоти ватанам ман душанбе зиндагӣ мекунам ман дар беруно мусоро намепартом фақат дар сатило мепартом ман душанбеюм ман ягон бор нос накашидам ман душанбеюм ман гимна наизуст медонам ман душанбеюм любое вахтлаи раҳм бӯ при такси проблема нест ман душанбеюм ростигап ягон сурат на фони исмоили сомонӣ надорам ман дар душанбе зиндагӣ мекунам ягон духара падкат надодам типа ва ҳасалчая ман чӣ хеле ман душанбе нами ростигап инами нархи гӯшт хуб бара ман душанбе